дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ки 5 муроҷиати шаҳрвандон ба он асос гузошт, ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфнок, яъне тасарруфи чорво аз манзили иstiqоматиро кормандони шӯъбачаи милитсияи шаҳраки Адрасмони шаҳри Гулистон ошкор намуданд. Шаҳрвандон Эргашев Руслан Расулович, соли таваллудаш 1995, истиқоматкунандаи шаҳраки Адрасмони шаҳри Гулистон, Умурзоқов Бобирхон Бобохонович, соли таваллудаш 1997 ва Усмонӣ Хушбахт Шерализода, соли таваллудаш 1996, истиқоматкунандагони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар 5 ҳолати дуздӣ, 17 сар гӯсфанд ва 1 сар моли калони шохдор гумонбар дониста мешаванд, ки зарари он ба 26200 сомонӣ баробар аст. Мараҷиат задам, маслиҳат кардам, рафтем бо ман ба пеши мошина меистодам, ҳардушон омада айҳол гӯсфандоро бароварда бор карда меовардам. дуздиҳо бо маслиҳати пешакӣ содир шуда асосан сокинони чорводори шаҳраки Адрасмон зарар диданд ва на дар заминҳои саҳроӣ, балки дар оғилхона молашон тасарруф шудааст. Ба ин ҳолат дучор шудани онҳо тавре аз маводҳои тафтишотӣ бармеояд, бо саҳми сокини ҳамин минтақа Руслан Эргашев сурат гирифтааст. ӯ ба ҳаммаслакони чапдасти худ дар хусуси макони қулай ва дуздибо будани оғилхонаи сокини деҳаи Зарчашма Хосият Бойҷигитова, кӯчаи Сулҳ Абдумалик Мадалиев, истиқоматкунандаи маҳаллаи Боғот Ҳаким Эркин ва кӯчаи Бобоҷон Ғафуров Донёр Мирзо Ахмедов маълумот дода ба дуздӣ сафарбар кардааст. Гумонбарон бо истифода аз сабукрави аъзои гурӯҳ Бобирхон Умурзоқов тааллуқ дошта тамғаи БМВ дар чорҳола дар ҳудуди шаҳраки Адрасмон 17 сар гӯсфанд тасарруф намуданд. Далели дигари дуздӣ дар ҳудуди деҳаи Дулонаи ҷамоати деҳоти Меҳроботи ноҳияи Ашт ба қайд гирифта шудааст. иттифоқи сегона 1 сар гӯсолаи 4500 сомонӣ арзишдоштаи бевазанеро тасарруф мекунанд. Масҳат карда дузу рафтаг Адрасмон ба гӯсфандро дузда оварда хонамони багаж бозор оварда мефирохт. дуздиҳо давоми моҳи январ ва феврал содир шуд. ҳар се гумонбаршуда дар он саҳм гузошта бо роҳи ҷиноят манфиат ба даст оварданд. ба кормандони милитсия муяссар гардид, ки 7 сар гӯсфанди тасарруфшударо ба соҳибаш баргардонанд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва нисбати гумонбарон чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.